мобилизация ба ин касо тааллуқ надорад ва аз мобилизация озод мебошад. қариб ки билетҳои мо ба анҷом расид ва сумое ки расход мекунед ӯ сумои шуморо ҳеҷ кас ҳам возврат намекунад. Метавонед ки бо тариқи автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Россия бошед ва патента ки нишон натиҳед бигӯед ман бедокумент гаштагиам, дар ҳамун ҷо метавонанд ки запрет навиест кунанд. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо оиди мобилизация дар Федератсияи Россия. Як қарори нав дар ҳамин мавзӯъ. Касое ки шаҳрвандии Россияро доранд, соҳиби ду фарзанд мебошанд ва агар ки ҳамсаршон ҳомиладор бошад, дар айни таваллудкунӣ бошад, мобилизация ба ин касо тааллуқ надорад ва аз мобилизация озод мебошанд. мутобиқи қарори нави Федератсияи Россия. Мобилизация ба касое тааллуқ дорад ки шаҳрвандии Россияро доранд, хичона дар учоти военни мондагӣ ҳастанд, соҳиби ду фарзанд набошанд. агар касое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд ва сеюмгиш ки худо хоҳад ба наздикӣ ба дунё биёяд, ӯ нафарҳо аз мобилизация озод мебошанд. ин буд як ахбороти кӯтоҳ оиди мобилизация ки ба шумо пешниҳод кардам ва ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки ҳатман дар канали ман обуна бишен. ҳамарӯза хабарҳое ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад метавонед ки аз канали мо дастрас кунед. дар ҳаминҷо як чиза оиди конкурсе ки дар канали ман рафтеса қайд мекунам. агар касоеда ки нафора узри зиёд мепурсам, сухани зиёдӣ нанависонед дар комментария. чӣ хеле ки медонед дар канали ман конкурс рафтеса. 10 рӯз шид ки мо билет фурӯхтесем, қариб ки билетҳои мо ба анҷом расид. касое ки мехоҳанд аз конкурси ма билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да метавонед ки сумтона партоед. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. имрӯз аксия мекунем, ба 500 рубл 3 дона билетон метиҳем. ин охирон аксияи оиди конкурс, ба ҳамин хотир шанса ай даст натиҳед. конкурс ҳамагӣ 31 дона приз дорад. чектона метавонед ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp равон кунед. хати номтон ҷошда билетҳои шуморо равон мекунем. ҳамагӣ 3500 дона билет мебошад. бисёр билет будан сабабаш ҳамие ки мо бисёр аксия мекунем. бахтона бисанҷед, дастгирӣ кунед. видеои призои конкурс дар канал ҳастай, метавонед ки бидроен ӯ видеорам тамошо кунед. алиев нависондай. ассалому алайкум акаи Сорбон сози хубӣ. мора патент мона барои регистратсия дар база набудан аннулировать кардан. гуфтан як сол пас патент метавонед карда. камтар маълумот медодем. пешакӣ раҳмат. дар ин бора маълумот фикр мекунам, дигар гуфтан ягон фоидае надорад. ҳамин қадар гуфта метавонам ки касое ки ҳуҷҷат барои патент гирифтан супориданиен, аввал ба задани регистратсиятона проверка кунед. чунки агар регистратсияи шумо оригинал набоша, патентона гирифта наметавонед ва сумое ки расход мекунед, ӯ сумои шуморо ҳеҷ кас ҳам возврат намекунад. ба ҳамин хотир дар вақти гирифтани регистратсия аз касе ки регистратсия мегирен, ҳамонро бигӯед ки нишон бита дар база дани ҳаст ё ин ки не. ҷовид Бобоев нависондай. аҳсан бародар, худованд ба касбу корот барака ато фармояд. бисёр бо маъно мефаҳмонӣ. раҳмат ба падару модарат. ҳазор раҳмати калон ба чунин нафароне ки моро дуруст мефаҳманд ва моро қабул мекунанд. миннатдорам аз ҳаматон. шейх нависондай. ассалому алайкум бародар, як саволумда ҷавоб медодӣ. ман паспорти тоҷикистона пешинаша ва пластикови иваз накардам. ҳоли ҳамира ҷаримаш қати пули паспорти нави тоҷикӣ чанд сум мешида боша? пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки шумо ҷарима меспоред, 95 сомон ё 100 сомон меспоред ва гирифтани паспорташ ҳами 100 сомони дига меравад. максимум 20 доллар расход мекунӣ ва паспорти пластикӣ мегирӣ. қосимҷон нависондай. салом алайкум бародар, ман дар Россия ҳастам. 1 сол мешава омадан ман. патент дорам, ягон нарушенӣ надорам. патент ма сари вақт меспорам. граница рафта биём, бо патент карда метавонам? илтимос ҷавоб де. раҳмат пешакӣ. дар ҳолате ки шумо ягон қонуншиканӣ кардагӣ нестен, ба шумо ягон мушкилӣ намешавад дар ҳолати граница пересикат кардан. қадриддин нависондай. салом алайкум акаи Сорбон, ман якум курс дар яке аз шаҳрҳои Россия мехонам. гражданствора кай турӣ карда метавонам? худо хоҳад баъди буд кардани донишгоҳат маълумоти олӣ ки гирифтӣ, метавонӣ ки бо тариқи автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Россия бошад. чунки яке аз плюсҳои гирифтани шаҳрвандии Россия ҳамин мебошад ки агар дар Россия таҳсил кунӣ ва бо роҳи осон шаҳрвандиша баъд ба даст меёрӣ.
Сафарзода нависонда: салом алейкум ака, агар патента чекоша биспорӣ, не ки регистратсия дар дани база набоша, дар метроҳо чӣ кор мекунанд? Бародарои азиз, дар қонунгузории Федератсияи Россия ҳуҷҷати регистратсия дига чизай ва патент дига чизай. Мисол мегирем, барои патент метавонанд ки депортатсия кунанд агар надошта бошӣ, ва барои регистратсия надоштан метавонанд ки ҷарима кунанд ё ки видварения кунанд. Зарина Ахмедова нависондай: ассалому алейкум ака Пешакӣ раҳмат. Ма патент доштам, моҳи август тамом шид. Ҳозир ягон документ надорам, равам виезма маҳкам намеша. Дар ҳолате ки дар аэропорт аз таможни гузаштанда мигратсиони картаи шуморо мегиранд ва шумо дар уҷа работа қайд кардагиен, баъзе ҳолатҳое мешавад ки патент мепурсанд аз шумо ва патента ки нишон натиҳен бигӯен ма бедокумент гаштагиам, дар ҳамун ҷо метавонанд ки запрет на въезд кунанд. Вале боз баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки патент намепурсанд, ҳамун мигратсиони картаро мегиранд ва мегзарен мерен тамом. Тоҷикбача нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон, патенти ман моҳи март тамом мешавад. Январда Тоҷикистон бурам, 10 рӯз бестам биём, метавонам бо патент карда кор кунам, патенти нав мегирам. Бале, дар ҳолате ки пеш аз буд шидани муҳлаташ ту сафар мекунӣ ба Тоҷикистон ва баъдан аз сари нав ки вориди Россия шидани бошӣ, бо ҳуҷҷат месупорӣ, ай нав дастрас мекунӣ патента. Як каси дига нависондай: ассалому алейкум ака сози хубӣ, ака агар барои 26 000 сомонда хоҳӣ ки хизмат кунӣ, тира меша ки барои права бихонӣ ва чанқа хизмат мекунӣ? Савол тароси гап хуб нафаҳмидам. Барои 26 000 сомонда хизмат кунӣ, и хеле гап нестай. Дар ҳолати 26 880 сомон пардохт мекунӣ ки ту хизмат кардан нахоҳӣ. Агар дар ҳолате ки хизмат кардан бихоҳӣ ба хоҳиши худат барои агар, аз ту пул намегира ҳеҷ кас, бе пул мерай хизмат мекунӣ. Ва боз як плюси дигар дора ки дар ҳолате ки добровольна хизмат мерай ту, метавонанд ба ту туҳфа кунанд ҳуҷҷати ронандагиро. Маша нависондай: ассалому алейкум брат, ҳами Тоҷикистонда чӣ ба продукта қиматай? Танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз ба назар намераса, айни ҳол дар тамоми рӯи дунё қиматӣ шидагӣ. Бобоев нависондай: салом алейкум брат, аблава чанд фоиз буд шид? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай 62% нақшаи худша ба иҷро расонид. Ислом нависондай: ассалому алейкум бародар, кай амнистия мешавад? Одамои депортатсия кардагӣ. Дар мавзӯи амнистияи муҳоҷиро ҳозирашда ягон қарор буромадагӣ нестай. Азимов нависондай: бародар, ҳар рӯз як навигатсия мегӯӣ, ҳичи навигарӣ намебинӣ, и қарута сиёҳ накун. Ҳар як видеое ки ман мекунам, дар аввали видеом навигарӣ ҳастай, ахбороти нав ҳаст, қарори нав ҳаст, фармони нав ҳаст, қонуни нав ҳаст. Руд сиёти худат ақлат нагира, бифаҳмӣ, гӯш кунӣ, айби ман нестай. Раъно нависондай: чанд рӯз чӣ хел билета роид накардӣ? Билетҳои конкурса дар назар дошта бошӣ, агар максимум як рӯз пас роӣ мекунанд, чунки дар айни ҳол бисёр нафарҳо менависонанд барои билет харид, успед намекунанд. Вале хеле шидагӣ нестай ки билетҳои ягон кас монда бошад. Сари вақт билетҳои ҳамаро роӣ мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.